муваффақияти калона байни Россия Тоҷикистон иҷада ягон тишна дорад дилаи мон духтара шабна назар дорам мефаҳмини раҳмат ҳами гапа мегӯм ки ина гӯш кунед тухмат намекунам меяма гапа ҳаққи мардаки шамегум инам иҷада истода камера да пеши рум бля духтарам меги привет негата привет чи хели как дела меги метата ответ у тебя есть парень да есть ну и что ты мне тоже нравится духтарак чего мега тарафу мега у меня же есть парень меёгу мегум баске духтараки гапа нагем мегум мумкин ма ҷои ура гирифтатонам мегум ки ма ҳамун шеринари тоҷикистонам мега хай фикр мекунем мумкин ҳо ягон рӯз хизминат карда ту битуни ҳамура аю худаш пурс немега манам мепурсам аю ҳичи агар мада маъқул боши биё бари мада боши бля ма ҳайрон мешам ичи ишқу ошиқия дили ю духтада киса ёда дилё дида чия ман нафаҳмидам ҳичи ша дуруст қатим дуруст қатиш ман нафаҳмидам миша фақат мерасидай бадиш чи дар кори хе духта чи дар кори хе арӯз бовар ки намеброя арӯз ай духтарои рӯз ҳама хе гап мерава мегӯям мекена қаҳршам неки фарқ надора бар ҳами видеора бамон якта якта гӯш кунан серамо намефаҳмад ӯ тоҷикира айги ҷо метонам ратан хандам мегра бода пора шофода инами репа амо духтаракои хушхун ҳамве зеба пас тошам ҳамве занам мегума ҳақиқата инами рефака хонда ягбори дигар респака ёда шерои нарда ёда мужикода респекти ма мерава ҳамаи ғариб тоҷикода ошиқ нашен шумо ба духтаракои ерес кадоме чизе надонем биё ай ма бипурс ма мегум ҳақиқата ма мегум гапа мардакша инам иҷада ҳо камтарак бодардакша ишқу ошиқира ҳамун аламун гуфтанша ма мегум ту дадатан чизе шидай ма хафана